ассалому алайкум ватанони азиз, зиндаи саломат ва хонобод сарбаланд бошед. медонед чи ҳар сол як бор дар ман ҳамин як чӣ мегӯянд чизе мешавад ки ҳамин қадар воҳима сар мешавад байни мусалмонҳо, бахусус мусалмонҳо. ҳар сол як бор мо дар прописка дар кор мешавад. мисол мо виднажиса дорем ки дар як сол як бор бояд ки прописка эваз кунем. дар 11 моҳ мешавад, 11 моҳ пас ана ҳоз бо вақте ҳамин расидааст ки прописка бояд ки кунем. Пропискаон тамом мешавад, гуфтам ки то 10 июл я намуд воҳима мекунанд. худоҷон тоба кардам, астағфирулло. ман ҳамин гапҳои ҳамин мусалмонҳо медонӣ ҳамин қадр хулосада мебароям ки мисол ки воҳима мекунанд, метарсонанд, мисол гапҳои дурӯғ мегӯянд, фреб мекунанд. чӣ дар кор ба монанди чӣ дурӯғ мегӯянд? Дурӯғ мегӯянд ки чи шуморо агар мо чӣ кунем, прописка кунем, дар хатар меғалтем. Астағфирулло, ин дурӯғи маҳз аст. мо 8 сол дар Россия дар прописка кардесияни инсонҳо не ягон кас дар хатар наафтид, акӯ шумо дар хатар меафтед. дурӯғ адина чӣ қадр дурӯғи маҳз аст не. воҳима мекунанд ки ана прописка ҳеҷ кас шуморо намекунад. охирам қасо моро прописка кардан, алҳамдулилла, дар насиби мо ҳамин расиб боша, бо прописка пайдо мешавам. хас тарсонданшон метарсонанд ки шумо прописка кардед, дар ҷои прописка бояд зиндагӣ кунем. ҳама дар ҷои прописка зиндагӣ намекунад. касе ки аз тарси сахт дорад зиндагӣ мекунад, лекин тарси сахт надошта бошад, таваккал ба Аллоҳ таоло, дар ҳар ҷо зиндагӣ мекунад. худованд ӯро чӣ мекунад? ҳимоя мекунад. яъне ки ҳамин гуна воҳима накунем. бояд мо бояд воҳима накунем, бояд натарсонем одаморо. бояд ки дурӯғ нагӯем, фреб накунем. чӣ дар кор ҳамин дурӯғ гуфтан, фреб кардан, воҳима кардан, тарсондан? ҳолки дини мо дини оромӣ аст. мо таваккал ба Аллоҳ таоло зиндагӣ мекунем. дини чӣ мегӯяд? раҳмати Аллоҳ таолост. лекин ман ки вақте ки ба тоҷико агар муроҷиат накунам, як баба мегӯянд ки шумо нагуфтем, муаллимамон шумо ёрдам мекардем. барои ман ба ино муроҷиат мекунам. аввал ба тоҷико муроҷиат мекунам барои прописка. вақте ки рад карданду не гуфтанд, пас ба ғайри тоҷико ман муроҷиат мекунам, ки ба тоҷико баъд нагӯянд ки ҳам тоҷикои ҳамин шаҳри мо ки ба мо муроҷиат накардем, ба муттаҳам нашаванд дар назаршон. ҳам хел нест. мисол ки забони ҳамон инсонҳое ки баъд гуфта наметавонанд, балки шумо ба мо муроҷиат накардем. ман ҳар вақте ки ҳамин прописка дар кор шавад, аввал ба тоҷико муроҷиат мекунам. тоҷико ки рад кардам, ба дигарон муроҷиат мекунам. лекин дар ҳамин 6 соле ки дар ҳамин шаҳр ҳастем, як бор як тоҷик аз Исфара моро 3 моҳа вай кардагӣ буд, прописка кардагӣ буд. 3 моҳа, як маротиба 3 моҳа. боқӣ ғайри бигем ва ҳамватанон дар ин ҷо моро прописка мекунад. ҳамватанони мо прописка намекунад барои он ки хона надоранд. бисёршон хона доранд, дар хонаашон хештар ором мега кардагим. дина як так мега ки ман худам мега ҳамсарам кӯдаком дар ҳамон хона вай аз прописка, ман худам дар дигар ҷо мега пропискаам. да бабушка мега прописка кардагӣ будам. бабушка мега аз дунё гузашта, худам дар ҳамон ҷо мега пропискаам. як бародар аз вай Истаравшан, ман гуфтам Истаравшан ё қати ҳамин ҷо бехелош қати гап мезанем. шафёр мисол ҳамон шафёре ки мора фмс мебарад мебиёрад, ҳамон чанд рақами одамои ба ман дод ки муаллима ҷонам мо ба телефон кунед, шояд ҳамин ям касемно ба кори шумо буд кунам. ман гуфтам ки хоб мекунам, лекин ман таваккал ба Аллоҳ таоло зиндагӣ дорам. ана ҳамин гуна барои ҳамин илтимос, ягон каси мо, касе ки аз мо мусалмони воқеӣ ҳастем, набояд воҳима кунем, набояд ки фреб кунем, дурӯғ гӯем, набояд ки як касро тарсонем, набояд ки як касро чӣ мегӯянд ноэҳтиромӣ кунем. хас бояд ки гӯем ки иншоалло ҳамаш мешавад, диқ нашавед. ба ҷои он ки гӯе ки шумо прописка кунанд хатарнок аст, гӯе ки прописка пайдо мешавад, диқ нашавед, ҳеҷ кас шумо чӣ намекунад, проверка намекунад, ҳеҷ хатарнокӣ нест. наход ки гӯе ки хатарнок аст прописка кардан ҳамватани худро дар кишвари ғайри Тоҷикистон. ин хандаоварии аломовар аст. не барои ҳамин илтимос аз шумо ҳамватанони азиз, тамошобинони муҳтарам, кӯшиш кунед ки ҳамин накунем. мегӯяд ки беадабро адаб раст ки омӯхтӣ. мегӯяд ки аз беадабон ҳар чӣ ки онҳо карданд, ман накардам. ҳар чӣ ки инҳо мисол мекунанд дар атрофиҳои мо, дурӯғ мегӯянд, фреб мекунанд, ё ки воҳима мекунанду мисол метарсонанд, ку мо бояд ки аз ҷумлаи инҳо бояд набошем. дарс бояд гирем ба худам. ҳамхелест. аз шумо хоҳиш мекунам ки дар охири ҳар видео тамошоби чӣ мегӯянд блогерҳои тоҷикоро мебинам, дар ҳама охири видеошон мегӯянд ки лайк мондану подписаться-кунӣ, комментарий нависиро фаромӯш накунем. манам ба шумо доим гӯям, барои ки на лайк аст, на комментарий менависед. бача чока ҳестем ки кулобиё мен кайф ҳестем. шохотон тез шида гуфтем кулобиё шух меҳнан ку бахшиш шухи ҳестам. шумо лайка монину, комментарий бинависед, ягон сердечко, ягон чӣ монин ки шумо дар як видео лайка гирм мекунед. гуфти ҳамун тоҷико пурш мекунем, баъд дар дигар видеом лайк намемонед. бача ман ҳам қадар кӯшиш мекунам, қадар чӣ мегӯянд қувват сарф мекунам барои шумо
اینا کوتالو بالا شدیدم برای شما ویدیو کردم شما باشین همین با حاضر تماشا میکنین لایک چه لایک بجقین اما کسان چند کسی که تماشا میکنین دوست چند کس تماشا میکنین یک تا لایک نیسته دوست چند کس اقلا یا 15-20 کس لایک مونین 500 کس تماشا میکنین لایک نیسته یا کامنتاری تمام نیسته 1000 کس تماشا میکنین کامنتاری نیسته کامنتاری نیسته لایک مونین چی میگن подписаться کنین و با شما گفتم که من انسانی چی نیستم یگون خطرناک نیستم من نترسیم من انسانی هستم که در خدمت خلق وطن 26 سال باز میباشم خب باز میگم با شما که اینقدر که بسیار تماشا میکنین اخلا نیست شما لایک موندگی باشین اخلا نیست شما کامنتری نیستگی باشین 5% شما подписаться کردگی باشین اگر با من یکی خوی نخواین خیلی توکلی هممون به الله تعالی هم خیلی توکل همون به الله تعالی با ما بسیاری بندگان که طالبانده کیسای در کامنتاری خانم که کمی طالبا میگه لایک کمی طالبا طالباندن این حقی ما را مهنت ما را قدردانی کنین مردم به شما میگن که ما را در زندگی ما قدردانی کنین دانشمند و مهارت چوی توجیک رو در زندگیشون قدردانی کنین پس بعد که مردیم تای خاک دم میداریم دیگه در اونجا ما را یک حرف دوام اگر کنن آدم ها میکنن نکنن توکل به الله تعالی خب بار دیگر می‌دارم شما лайк подписаться поделиться комментарий فراموش نکنید خب یه بار دیگه این جنگالچه رو به شما نشون این جنگالچه رو من خیلی وقت میبینم اما خیلی چی میگه ای پایون برام آدم من انا که باید برام آدم اون طرف میرم ولی بالا میرم خیلی بالا رو دیدین کنی رای بالا ها вот انا خیلی بالا میبرم کارکایی رفتم کار گفتم هر روز من در جستجوی کار دنیا با امید خب من دارم لایک با میگم دایاتم میبرم که برای از انسان ها بسیار فراموش خاطری سخت شدگیان باید که ما در هر یک ویدیو باید گیم نه لایک مونید التماس подписаться کنید поделиться کنید ویدیوهای ما رو ویدیوهای من بسیار ویدیوهای قیمت بهای هیچ کس به شما این گونه ویدیو نمیدهد همش من از تجربه از اون چیزی که در حیات میبینم به شما مثال میارم و کامنتاری نویسید خب باشید سلامت به همتون سلام از چی میگن کرای روسیه قریب یاپونیا و ویتنام و شریلانکا میگن خب همونجا به همتون سلام همتون تماشا بینین عزیزم گرامی قدرم